нисфи зиёди китобҳо дар китобхонаи вилоятӣ ба номи Садрдин Айнӣ дар Кӯлоб бо забони русиянд. раҳбарияти китобхона мегӯяд аз ҳисоби буҷа ҳамагӣ 6000 сомонӣ ихтисос дода шудааст. ин маблағро китобхона ҳар сол мегирад ва аз он барои хариди китобҳои тоҷикӣ истифода мекунанд. аммо мудири китобхона иқрор мекунад ки ин маблағ барои хариди китоб кофӣ нест. 6000 ҷудо шудагиай барои хариди китоб мо ҳами 6000 шартнома кардем. нашриёти адиб қатӣ ва нашриёти ирфон қатӣ мо ҳами 6000 да пара гирифтем. 3000 ҳарди нашриёто қатӣ мо китобҳоро пара гирифтем. ҳоло дар хазинаи китобхонаи вилоятӣ ба номи Садрдин Айнӣ дар Кӯлоб 79000 китоб вуҷуд дорад. аз ин миқдор 17000 китоб бо забони тоҷикӣ ва боқимонда бо забони русӣ мебошанд. раҳбарияти раёсати фарҳанг ва китобхона барои ҳалли ин мушкил ба раиси вилоят ва вазорати фарҳанг нома фиристодааст. дар ин нома рӯйхати китобҳои зарурӣ пешниҳод шудааст то дастраси онҳо гардад. бисёраш рост мега ки ҳами китобхонода аксарияти ҳами китобхонода китобҳои даврои шӯравиянд. аммо ҳисоб мехна ҳисоб курда рафтаестан аммо китобҳо тоза хай бози ҳами хариди китоб камтар ҳами маблағҳо каман масъала ҳами китоби тоза нашуда барои ози бод ин озмунҳои чи фуруғи субҳи доноӣ намераса китобҳо миян аммо хонандо мисол намеёбанд китобҳои. дар шаҳри Кӯлоб ду китобхонаи вилоятӣ фаъол аст. китобхонаи вилоятӣ ба номи Садрдин Айнӣ ва китобхонаи бачагона. ҳар ду аз буҷаи вилоят маблағгузорӣ мешаванд. танҳо китобхонаи вилоятӣ ба номи Садрдин Айнӣ тавонист 6000 сомонии ҷудошударо барои хариди китобҳо дастрас кунад. китобхонаи бачагона ки мебоист 3000 сомонӣ мегирифт ҳанӯз ин маблағро нагирифтааст. раҳбари раёсати фарҳанг мегӯяд маблағ бояд то охири сол пардохт мешуд, аммо ин кор нашудааст. раёсати молияи минтақа изҳор кард 14000 сомонӣ барои хариди китобҳо ҷудо шудааст, аммо то ҳол маълум нест ки дақиқан ин маблағ ба куҷо сарф гардидааст. шумораш ҳастаи маблағгузорӣ ҳамагӣ 14000 сом барои хариди китоб ворди китобхона шудаги тамом. бале ин китобхонае ки дар назди мо маблағгузорӣ. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 215 китобхона фаъолият мекунад. дар онҳо 1 миллион нусха китоб нигаҳдорӣ мешавад ки аз он миқдор 70%-аш боқимонда аз замони шӯравӣ аст. мудири раёсати фарҳанг эътироф мекунад ки кӯҳнашавии китобҳо ва камбудии маблағ мушкили ҷиддӣ аст. вай умедвор аст ки бо соли фарҳанги китобхонӣ эълон шудан дар вилоят ин мушкил тадриҷан ҳал хоҳад шуд.